қонуни нави аф дар Тоҷикистон ба 16 000 нафар рабт мегирад. Дилшод Талбакзода, муовини додистони кулли Тоҷикистон, зимни муаррифии тарҳи он дар маҷлиси намояндагон гуфт, аз ҷумла 10 700 нафар пурра аз ҳабс озод шуда, муҳлати адои ҷазои 5300 нафар маҳбус кам карда мешавад. ҳамчунин маҳкумшудагоне ки ба ҷазои якумра маҳкум шудаанд ё нисбати онҳо ҷазои қатл ба ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ иваз карда шудааст ва маҳкумшудагоне ки дар маҳалли адои ҷазо ҷинояти қасдона содир кардаанд қонуни мазкур татбиқ карда намешавад. ба гуфтаи муовини додистони кулли Тоҷикистон, татбиқи қонуни авфи аз зиндон раҳо шудани маҳбусон доғи судиро пок намекунад. аммо бархи вакилон пешниҳод карданд ки афроде ки бар асоси қонуни афв аз зиндон раҳо мешаванд, доғи судияшон низ аз байн бурда шавад. чунки мо ӯро афв мекунем, вақте ки афв мекунем вай имконе дорад ки ба ҷои кори пештараш ва корҳои нав пурра ва ҳаматарафа омода гардад. яке аз роҳҳои пешгирӣ кардани минбаъда ҷинояти онҳо дар байни мардум ва дар байни кишвар аз он иборат аст ки бояд ҷомеаи шаҳрвандии мо ба онҳо муносибати баланди инсондӯстонро ҳувайдо намоянд. қонуни афв бояд дар 2 моҳи оянда иҷро шавад. дар ҷаласаи ғайринавбатии парлумон гуфта шуд ки мақомоти шаҳру ноҳияҳо вазифа доранд маҳбусони афвшударо ба ҷои кор таъмин кунанд. лоиҳаи қонуни мазкур шахсони зеринро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва адои ҷазо пурра озод мекунад. шахсоне ки аз беэҳтиётӣ ҷиноят содир кардаанд, шахсоне ки нисбати онҳо иҷрои ҳукм мавқуф гузошта шудааст, ҷазо нисбати онҳо шартан татбиқ карда нашудааст, ҷазоро дар колонияҳои ислоҳи сукунат адо мекунанд, шартан пеш аз муҳлат аз адои ҷазо озод шудаанд, ба ҷазои дигаре ба маҳрум сохтан аз озодӣ алоқаманд набуда маҳкум шудаанд ва барои ҷиноятҳои хусусияти иқтисодӣ дошта маҳкум шуданд ва зарари моддӣ расондашударо пурра барқарор карданд, аз ҷавобгарӣ озод карда мешаванд. соли 2019 низ чунин қонуни афв дар Тоҷикистон қабул шуд ки ҳудуди 20 000 нафарро дар бар гирифта буд. мақомот шумораи умумии маҳбусон дар зиндонҳои Тоҷикистонро ошкор намекунанд. дар татбиқи қонунҳои гузаштаи афв аз ҳолатҳои коррупсионӣ хабар дода шуда, ба тақозои раиси ҷумҳури Тоҷикистон ҳайати пешгирӣ аз чунин ҳолатҳо таъсис ёфта буд.